Ассалому алейкум дӯстои азиз, тамошобинии гиромӣ. Ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз ба канали мо. Мардори азиз, барои дастгирии канал яктаи лайк дар видео мебинем, видеоро тамошо мекунед, фикротон дар комментария бинависед. ва шахсоне ки нав ба канал якум бора омадаисед, мардори азиз, обуна бошед, дастгирӣ кунед канала. имрӯз дӯстои азиз чашми декабрай, хеле ки дар видеои пешна барои шумо ба навор гирифта бин деҳара барф бурдаиса бидина. Бисёри комментариҳо дӯстои азиз беҳад бисёр дар комментария нависанд ки кадом деҳаи киҷодай дар киҷо қарор дорад. Дӯстои азиз, имрӯз барои шумо ба навор бигирем барои деҳа дар киҷоай. имрӯза видеои мо мешавад дӯстои азиз дар бораи деҳаи ҷилондӣ. Камтарак барои шумо маълумот метиҳем дар бораи деҳа, бардори азиз. аз тарафи шумо фақат як дастгирӣ барф уже қариб тақрибан як 10 сантиметр задагиай, 10 сантиметр барф бурдагиай. ин пара боша саршавӣ қишлоқ мешава ва хемерава майда то болора. деҳара номаш бардори азиз ҷилондӣ ном дорад. деҳаи ҷилондӣ дар баландии 2700 метр аз сатҳи баҳр баландида қарор дорад. ноҳияи лахш собиқи ҷиргатол дӯстои азиз ҷойгир шудагиай дар баландии 2700 метр. ҳамин хел деҳа мардори азиз маҳалла ҷидо мешава. ин тараф бошад дӯстои азиз тақрибан 14 километр поёнтар тарафи район барф задагӣ нест. даромадгоҳ ва мошин метавонед биёям хе деҳара бидроед дӯстои азиз. ва хе мерава тақрибан зиёда аз 250-300 хоҷагӣ дорад тақрибан. имрӯз хеле ки мебинед камтарак ҳавоай. гуфтем барои шумо ба навор бигирем. ина барфа хитони ябор бинед дӯстои азиз. то буҷи чиай соқи пора меган барфай. табиатан ия тамошо кунед. барое ки имрӯз ҳафтавай бо пагаҳ авр додагиай 3-4 рӯзада ҳамихе барфай дим ба дим. ина қишлоқа дӯстои азиз я тамошо кунед. неки дастгириро ёд набаронед. кӯҳоеро ки мебинед, кӯҳои решаи қуллаи Исмоили Сомонӣ меган, ана ҳамиё давому дохил мешаванд. мақсад пиряхай ҳама вақт дар уҷа барф назар ба деҳаи мо тақрибан дар моҳи октябр борида буд. ин якум барфш нест, дуюм сеюм барфай мақсад дар уҷа боридааст. дар иҷа бошад дуюм барфай бардори азиз ки мебора. аи тараф деҳаи Сугат мешавад бардоро. ҳамсоя қишлоқи моай. номи деҳаро гуфтем деҳаи ҷилондӣ. азиз, ин пае ки мебинед, пай ба фикрам гиргай ягон саг омадагӣ нест ёлида иҷа. шавам омадагӣ барое ки ҷош калон айна. уже то хурдай рафтай. ҳозир ай пара раҳа ба навор мегирам барои шумо. хитон бинед дӯстои азиз. деҳара аз чор тараф мақсад кӯҳои иҳота кардагианд, дар байн қарор дорад. ин кӯҳи рӯпарӯ. ин тарафи айлоқҳо мешавад, боло мераи айлоқ. деҳа дар баҳор як ҷой мақсад зебо хушрӯ ҷой диданӣ дорад. дар боло ҳавз аст, тақрибан 3-4 ҳавзи калон дорад. беҳад мақсад ҷои хушрӯи диданӣ дорад. раи мошинрае ки мебинед, ин даромадгоҳи деҳаи ҳамита мошино медоранд. саҳари 1-2 мошин рафтай. чизе ки бой мебошад деҳа бардори азиз айобай. обади айоб танқисӣ умуман намекашанд мардими деҳа. барое ки дар боло гуфтем кулай, ҳар як дара ин дарашам об меояд, ин дараам об меояд. ҳамихе мерава ҳамин об дар оби сирхоб чӣ мешавад, якҷоя мешавад, мерава. ин тарафа мебинед ана ҳаминҷа ҷои кавгай. мақсад кавг беҳад бисёр дорад. не ки барф зад ба фикрам поён рафтанам мераванд. чанде барф дар иҷа бисёр мезанад, поёнам рафтан мегиранд. дар поён барф нест. тарафа мебинед
барф назадай, вообще барф назадагай. Мераванд амун тараф то моҳои марта мақсад дар мусум местанд, барои ки иҷа барф зоид мешава, хинаки бад мешава. Истодан қинай заргушай харгушай карочи ҳастай мегарданд. анам хемерай поён тарафи район нера аҳчое ки мебинӣ паёи мақсад хуган ами дара меброянд боло то мехра нигаҳ менан ки ҷои да карчка парчка мардумшон нагиай мақсад медоранд як мехелан карчкара меброянд мераванд майда майда мардум зиёдтар дар киштикор ба карчкапарварӣ машғуланд дар идеҳа. Основной зиндагӣ ай пишти картошка ай бардорай азиз. Як дар он тараф галай бардорай азиз. насиб боша мераем арзне пагай ё пагай дига барои шумо галара ба навор мегирам. О тараф дай айҷа камта дёр нест, ҳаво кам авр кадайсаст. Ба фикрам пага ҳам барф мебора. Галай аспо то бора ҳуянд дарам поён мечаранд мегарданд. Поёнта мефроянд барф камай. Галай ҳеҷ кона мекунад дӯстои азиз, то бора мехранд мегарданд, мақсад ба пош мекана замина, ҳалафи бармадагира мехра места. Гов мол боша дӯстои азиз маҳкам мешаванд то моҳи март апрела. ҳаво ки гарм куна барвақта биёянд меброяд. ҳаво ки гарм ки накард то моҳи апрела ахираш. Имсол ки гарм ки омад дер барф зад ва ҳамон хотир дер маҳкам шид. кадмои даки табиат маҳқулай дӯстои азиз. яхтон як нигаҳ кунед беҳад аҷоибот шидагиай. тараф хайкам тарагафтовай. дӯстои азиз, видеои мо ба ҳамин ба поён мерасад. агар видеоро кадоме то охира тамошо кард, азор раҳмати калон. ин видео бод барои шумо камтарак дар бораи деҳа барои шумо маълумот додем ки бисёр саволот доданд дар комментария. видеои мо ба поён мерасад. зинда боше бардори азиз. видеоро дастгирии айёд набаронед. як таи лайк, фикротон дар комментария бинависед. то видеои баъдӣ худованд нигаҳбонтон бошад.